салом дӯстони азиз ва гиромӣ, имрӯз мо ба шумо якчанд ҳолатҳоеро аз дунёи ҳайвонот нақл мекунем ва нишон медиҳем, ки ба одамҳо ғайринақшавӣ ҳамла карданд. Дар канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед, лайк монед ва дастгирии шумо ба мо илҳоми тоза мебахшад. Шумо тайёред? Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. шумо ба ин фили 2.5 тамошо кунед. Чӣ кор мекунад бо мошин? ҳайвон на танҳо капоти мошинро мешиканад, балки мошинро ба қафо 2 метр тела медиҳад. ин буқаи хашмгин бошад, аз таҳти назорат баромада ба одамон ҳамла мекунад. шумо ба ин паланги хашмгин нигаред, ки ба хотири ба ин одам ҳамла кардан 10 метр ба баландӣ мепарад. аз чӣ бошад сабабаш номаълум, ки геопард аз ин ҷо мошинҳои туристоне, ки аз пешашон мегузашт, ба онҳо ҳамла мекунад. хушбахтона ин одамонро не, балки мошинро ҳадаф қарор медиҳад ва якчанд маротиба ба мошин ҳамла мекунад. дар ин саҳна шикорчӣ ба ҷои он ки хугро шикор кунад, балки худаш таҳти шикори хуги ҷангалӣ мегардад. дар видеои навбатӣ бошад, мард бо шӯхӣ гӯштро ба крокодил медиҳад ва ин крокодилро каме ҳам бошад ғазабӣ менамояд. боз як видеои дигар бо иштироки леопард. дар ин ҷо ин леопард ба манзили одамон медорад ва онҳоро каме ғазабӣ мекунад. баъзан вақт харҳо ғазабӣ мешаванд. дар ин ҷо бошад, хар навъи зебра ба ин зан ҳамла мекунад ва китфи ӯро як газ мегирад. ин туристони бечора бошад, ин сюрпризе ки дарё бо онҳо кард, ман боварӣ дорам, ки талхаи онҳоро кафонд ва ҳаргиз онҳо дигар ба ин ҷо тамошо намеоянд. ин 3-4 беақл хостанд, ки бегемотро ба дом андозанд, он ҳам бошад бо чӯб ва қариб буд, ки худашон шикори бегемот шаванд, чунки бегемот бениҳоят ҷондори ғазабӣ аст. шерро ин ҷавонон бошанд, ҳамчун ҳайвони хонагӣ гирифта нигоҳ мекунанд. аз рӯи видео маълум мешавад, ки ин вақт асабои шер дар ҷош набуд. дар видеои навбатӣ бошад, ин духтар барои тикток видео наворгирӣ дошт, ки як мухлиси ашадияш дарро кушода ба назди ӯ меояд, то ки аз наздик аз пеш ӯро тамошо кунад. дар ин ҷо бошад, шер аз қафои одам чунон медавад, ки гӯё ҳозир ӯро мехӯрда бошад ва маълум мешавад, ки ин одам соҳиби ҳамин шер будааст. буқаҳоям дар ин ҷангал дар Африка ҳамроҳи харҳо мегарданд. барои ҳамин қадр ранги хар шидаам. баъзан вақт мешавад, ки ба одам ҳамла мекунанд. ин видео исботи гуфтаҳои мост. мана як одами беақли дигар ба хотири моҳидорӣ дохили баҳр шудааст ва қариб буд, ки худаш шикор ва тугмаи наҳанг гардад. дар видеои навбатӣ ин говҳо ба соҳиби қайиқ ҳамла карда, қайиқро забт карда ба худашон мегирад. аз чӣ бошад, ки дар ин ҷо наҳанги сафед қайиқро ҳамла дорад? ба гумонам ӯ ин қайиқи майдаакро фарзандони кит гумон кардааст. ин мардеро ки мебинед, ба фил дастдарозӣ мекунад. фили сиркӣ мебошад ва гумон намекард, ки фил ғазабӣ шуда омада ҳатто мошинро чапа мекунад. марҳамат, як видеои дигар, ҳамлаи наҳанги сафед ба қайиқи туристон. аз ҳаракати ин гов маълум аст, ки мехоҳад дар ин мусобиқа иштирок кунад, дар мусобиқаи лижаронӣ ва мехоҳад, ки соҳиби медалии тилло гардад. дар видеои навбатӣ ба монанди видеои пештара қариб буд, ки ин мард шикори хуги ҷангалӣ мегашт ва хушбахтона сагаш ҳамроҳаш буд ва қаҳрамонона ҷони соҳибашро наҷот дод. дар ин ҷо бошад, ин мард қариб буд, ки хӯроки наҳанги сафед мешуд, он ҳам бошад дар дохили панҷара. аз афташ маълум аст, ки ин наҳанг кайҳост, ки чизе нахӯрдааст.
мана марҳамат як буқаи хари дига қати хароб бисёр гаштага, ба ҳамин хотир ҳатто ба ин об нигоҳ накарда ба шахсоне ки дар дохили қайиқ буданд ҳамла мекунад. ин кит бошад он занеро ки аз қафои қайиқ мегашт хаёли наҳанг мекунад ва ба ӯ ҳамла карданӣ мешавад. хушбахтона ба ӯ чизе намегардад.